ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯшии имрӯзамон дар табачка ҷойгир аст. ҳозир дар назди ҳаловат қарор дорем. Аз ин тараф чораҳаи мардон, аз ин тараф бошад гипразем ва дар ин ҷо ҳаловат аст. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хоная 1.2 километр. бисёре бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф омадем дӯстони азиз. ман ҳамин мактаби 98 мебошад. дар ин ҷо буғчаи кӯдакона ва хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин кӯча ҷойгир аст. аз ин тараф омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ноҳияи Сино, маҳаллаи Навбаҳорду, хонаи рақами 725 ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар умум иборат аз 1 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад дӯстони азиз. боз тақхона дорад, ошхона, дегдон, ҳоҷатхона ва ҳаммом. инавор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истихоматӣ дар тагаш тақхона, дар ин ҷо дуюм ҳуҷра, ошхона, дар наздаш дегдон, ҳоҷатхона ва ҳаммом ва зинакоя барои баромадан ба дуюм ошхона. дар дуюм ошхона боз ду ҳуҷраи дигар асту коридор. аз якум ҳуҷраи истихоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истихоматӣ дӯстони азиз ҳуҷраи хоб аст. хотир расо мекунем ки хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ мебошад. дар ин ҷо ошхона дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки соҳиби хона аз ҳисоби худашон дар ошхона кухни гарнитур мечаспонанд дӯстони азиз. мебояд ин рӯз пага аллакай омада кухни гарнитурро часпонам. дар ин ҷо ҷои дегдон. дар ин ҷо дӯстони азиз ҳоҷатхона ҳасту ҳаммом. ин дуюм ошхона дӯстони азиз. дар дуюм ошхона чӣ хеле ки мебинед коридор асту боз ду ҳуҷраи дигар. сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷра. ҳуҷраи хоб аст дӯстони гиромӣ. дар наздикии хона мактаби 98, буғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони азиз. бениҳоят минтақаи хуб мебошад аз ҷиҳати инфрасохтор, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. акнун гап мезанем моҳиди нарх. нархи хона бошад 460 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ивазам мешавад дӯстони азиз. вариантатона ба ҳазур метавонед пешниҳод кунед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷаи занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.